тӯйҳо чӣ хел шидеста якай сорбон идоқати умуман рейсҳои чартери дирӯз ба анҷом расиданд. Агар магистрхони ҳақ доранд ки хизматат баранд, яъне магистра хизмат бурданда ҳақ доранд ё ки не ҷавоб диҳед. Бахшида ба Иди Қурбон ширкати дорувории Софсавдо тахфиф эълон мекунад. Фурсатро аз даст надиҳед. Барои баровардани риш ё зиёд кардани мӯи сар ё нест кардани доғҳои сафед дар бадан ва ё кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ метавонед ба рақамҳои дар экранбуда муроҷиат кунед. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Россия. Аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кунед, тахфифатонро зиёдтар мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш карданд ва боз як хабари дигар баҳри ҳама нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, яъне ки баҳри ҳама мигрантҳо Федератсияи Россия тасмим гирифт ки ҳар шаҳрванди хориҷие ки ба Федератсияи Россия дохил мешавад дигар ба карантини 14-рӯза равона карда нашавад. Пештар ба ҳамаи мо маълум буд ки ҳар шаҳрванди хориҷие ки дохили Россия мешуд, пеш аз ҳама ӯра ба карантини 14-рӯза равон мекарданд то аниқ кунанд ки ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳаст ё ин ки не. Ва ҳозир як роҳи осонӣ кардагиянд, дар кадом аэропорте ки шаҳрвандо қарор доранд ва ба кадом давлате ки парвоз карданиянд, дар ана ҳамун аэропортчон пеш аз парвоз аз духтур бояд бигзаранд ва духтур ба ваё справка метиҳад, ҳуҷҷати тасдиқкунанда метиҳад ки ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳаст ё ки не. Ва баъдан ки баъди парвоз ба ҳамун давлати лозимаш рафта расид, бо тариқи ҳамун ҳуҷҷат, бо тариқи ҳамун справкаи духтур вай метавонад хча аз карантин озод кунад. Ва Федератсияи Россияам тасмим гирифт ки шаҳрвандони хориҷиро дигар ба карантини 14-рӯза равон накунад. мегзарем ба қисми комментарияҳо. Маша нависад: салом алайкум, барои чӣ чандин маротиба менависем ҷавоб наметиҳем? Мо аз моҳи март билет дорем, ба ин билет рафта метонем ё ин ки не? Агар не, пуламона бармегардонанд ки боз билет харем. ҷавоб гӯед. дар ҳолате ки анами сабаб шид бемориву парвозҳо қатъ гаштанд ва боз парвозҳо дубора шурӯъ шаванд, оғоз кунанд парвозҳои худшона, шумо ба ҳамун билеттон метавонед парвоз кунед, яъне ки пули шуморо бар намегардонанд. вақте ки парвозҳо кушода шуданд, метавонед ба ҳамун билеттон парвоз кунед аз ширкате ки харидорӣ карден ба ҳамун ширкат. Романтик нависад: салом бародар, дар бораи билет мегӯм. Ман имрӯз дар Домодедово будам. Ҳама ба рӯйхат рафтаистанд. Нархи билет 38 000 рубл буда. Бе иҷозати сафорат билет намефурӯшанд. Дар рӯйхат одам беҳад бисёр аст. Дар ҳамин вазъият кормандони консул нормально кор кардестанд. Ба ҳамиқа бетартибии халқ тоқат кардестанд. Маладес. боз романтик нависад: ва дар ширкати Ютайр ҳам будам. Ба гуфти онҳо моҳи август Ютайр ба Тоҷикистон парвоз мекунад. Муродқул нависад: салом акай Сорбон, ба саволи ман ҷавоб диҳед. Праваи тоҷикӣ дорам БЦ. Ба ман праваи российский БЦ лозим аст. Бояд чӣ кор кунам? Пешакӣ раҳмат. Агар шумо барои рондани ягон микроавтобус дар Федератсияи Россия кор кардан дар назар дошта бошед, ба фикрам ки дар ҳамун Федератсияи Россия шумо аз нав ҳуҷҷатгузорӣ мекунед, праваи российский мегиред. Баха нависад: салом алайкум додар Сорбон, як савол дорам, ҷавоб те. Бачаи ма 16-солаи дар Тоҷикистон ай. Ма кати занам дар Россияям. Бачаам метавона билет гира пеши мо биёя. Мақсад 16-сола бача бед авернес худаш биёя. Аллоҳ баракататия додар. Не мумкин нест бародари азиз, аз рӯи қонун бояд ба воситаи давернес то синни 18-солагира фарзанд аз як ҷо ба ҷои дигар парвоз кунад. Ахе нависад: ҳама айби ҳами тоҷикои худмонай. Чанд суми ки меган мехаранд, нахаранд ҳамво арзон мекунанд билета. роҳ ба сӯи ҷаннат нависад: салом ака, ман донишҷӯ ҳастам, дар Тоҷикистон мехонам. Камтар корам баромада буд. Россия омадам. Бо сабаби паҳн шудани ҳамин беморӣ Тоҷикистон рафта натавонистам. Рафтан агар Тоҷикистон равам, хонданро идома дода метавонам ё ин ки не? Агар дошта бошанд хизмат мебаранд. бо сабаби ана ҳамин беморӣ агар дарсҳо ё ки ягон кору фаъолияти шумо қатъ гарда, шумо метавонед дар вақти ҳозир шудантон идома тиҳену дарсона хондан мегиред, яъне ки шуморо хориҷ намекунанд. ба сабаби ҳамин беморӣ иҷозат метиҳанд. Геленваген G класс нависад: салом алайкум акай Сорбон, якум курсҳои нав дохил шудагиро 1 сентябр дарсҳошон сар мешаванд мегӯянд. Ростай ҳамин гап? ҷавоб диҳед. бо фармони вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон дарсҳои мактабҳо, донишгоҳҳо имсол аз 17 август шурӯъ мешаванд. Донёр нависад:
тӯйҳо чӣ хел шидеста якай сорбон идоқати ҳазор раҳмати калон шуморам идотон муборак боша. тӯйҳо дар доираи 30-40 нафар бояд гузаронида шаванд. аз ин зиёд мумкин нест. иванов нависай: ассалому алайкум сорбон, иди мубини қурбон муборак. бигӯ ки агар роҳ кушода шавад ман метавонам ба мошини худ равам. ман гражданини Россия. мошин права рул. илтимос ба ҷавобаш интизорам. ин дуюмин комментарий. дар паноҳи худо бошӣ. албатта шумо дар ҳолате ки ҳамчун меҳмон вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешен иҷозат ҳастед. тӯли чандин вақте ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо иҷозат метиҳад барои гаштугузор кардан дар ҷумҳурӣ. караван тиҷей нависай: ассалому алайкум ака, каналтон юристия метонен костюму брюк кати галстукош хати пушен. гап нест барода. диловар темуров нависай: салому алайкум ака, хубен, як саволи мара ҷавоб медоден. аз Красноярск чартерный рейс мешава ё ин ки не? мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июн то 31 июля дар нақша гирифта шуда буд рейсҳои чартерӣ, яъне ки дирӯз ба анҷом расидан ва ҳоло дигар ягон маълумот нестае ки рейсҳои чартерӣ мешава ё ки рейсҳои доимӣ кушода мешава. умуман рейсҳои чартерӣ дирӯз ба анҷом расиданд. ғарибача нависай: бояд айрӯи қонун кор кунанд, повиска додан бирай аблава мумкин нестай. агар дар ҳолате ки ба мову шумо повиска пешниҳод кунанд ва мову шумо аз хизмати ҳарбӣ саркашӣ накунем, дар ин ҳолат фикр мекунем ки аблава намегзаронанд. кулобибача нависай: салому алайкум акаи сорбон, ҳамин савола ҷавоб бите. агар ма дар Россия хизмати ҳарбӣ када бошам, Тоҷикистон биём бо хизмат мебаранд? не, хизмат намебаранд. дар як ҷо ки хизмат кардӣ аллакай тест военни билет дорӣ, аз хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. марина нависай: ҳамин халқ як бесаводанд. як инсонеро савол додестанд ки як бесаводай. аблаваи худаш айрӯи қонун нест. чӣ ба намегӣ ки мумкин нест? бо кадом чоплуси хокзани бовар накунен ира. хоб ма гапи шуморо қабул мекунам, шумо зан ҳастен ё ки мард. ба ҳамин хотир намедонам ки мардӣ ё ки зан, ягон гапи баде намегӯм. ва як чиза гуфтанием ки шумо мегӯед ки аблаваи худаш айрӯи қонун нест. чӣ ба ира фикр мекунен? фикр намекунен ки саркашӣ кардан аз хизматам айрӯи қонун нест. барои чӣ? вақте ки аз хизмат саркашӣ мекунӣ, мера ҷаримаи давлата меспорӣ. баздиловори мегирезӣ ку. ҳамин ҳар касе ки мегиреза аз хизмати ҳарбӣ, унаму баздилворӣ мегиреза аз хизмат. ин ҳами ранги шумо борин одамҳо. ман ҳамаро дар назар надорам дар инҷа. баъзан одамҳое ҳастанд ки вазъияти оилавишон маҷбур мекунад ки ба хизмат нараванд, чунки дар ягон ҷо кору фаъолият мекунанд, оиларо мехӯронанд. лекин ин ҳами ту борин одами баздил аз хизмат мегирезен, ҳам ҷаримаи давлата намеспорен, ҳам бо мехезен хеле гап менависен ки айрӯи қонун нестай аблава кардан. ои хе бигирем, агар шуморо ҳам саркашӣ мекунен, як хеле повискара мегириву бо мегирезӣ мера, иноро ҳам бояд дар назди қонун ҷавобгарӣ дорад. ба ҳамин хотир ҳар як гапе менависӣ, аввал як паҳлӯи дигараш ҳам фикр кунед ки оё ту дар ҳамиҷа гапат ҳақиқат дорад ё ин ки не. узри зиёд агар ки ягон гапи безеб гуфта бошем. сироҷиддин ҷалолов нависад: салому алайкум ака, ман аз шумо як савол доштам. духтарро аз нодухтар будан чӣ тавр фаҳмем? бародар як саволе дода ки саволта ман озод дар инҷа ҷавоб дода наметавонам. хай баъзан нафаро ба фикрам ки ай сухани ма фаҳмидан, бояд чӣ тавр бифаҳмӣ. хай ба ҳамсарӣ мегирӣ, баъдан мефаҳмӣ ки духтар аст ё ки не. умаров ҳикматулло нависад: салом акаи сорбон, агар магистрхонӣ ҳақ доранд ки хизматат баранд, яъне магистра хизмат бурдан ҳақ доранд ё ки не? ҷавоб ден. не, ҳақ надоранд, ба хизмат намебаранд шахсое ки магистра мехонанд. люсар ноҷ нависад: Тоҷикистон то 2021 интизор меистода ки кай Россия ответ метиҳад, раҳоҳӯй мешава ё ин ки не. бародарони азиз, ира танҳо худованд худаш медонад ва боз ногуфта намонем ки дар инҷа Тоҷикистон аллакай розӣ ҳаста, яъне пешниҳод кардагия ҷавоби Федератсияи Россияро интизорад. Россия ки иҷозати худша бития, аллакай рейсҳо кушода мешаванд. ба ҳамин хотир ҳар намуд гап назанен, ҳар намуд фикрам накунен. шуморо ҳам намедонен, марам намедонам, як блогери дигарам намедонад. танҳо ҳукуматҳои ҷумҳурӣ мақсад ин чиза ҳал мекунанд, ҳукумат худаш тасдиқ мекунад ки кай кушода мешава
ва ҳамирам ба хости худованде ки агар ҳамин беморӣ сабуктар шидагӣ боша ё ки камтар шидагӣ боша. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали Юрист TJ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. дар инстаграм саволҳои худтонро метавонем ба ман равон кунед. худованд мо ва шуморо нигаҳбон бошад.